салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. И амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Бои Аъзам Ғафуров бо Михаил Слиндер ки бояд 28 август барпо мешуд ба 11 сентябр гузаронида шуд. ёдовар мешавем ки бои ин ду варзишгар дар созмони ЭСА дар мусобиқаи ЭСА 128 барпо мешавад. Аъзам Ғафуров рекордаш 12 ва Михаил Слиндер бошад, рекордаш 28 мебошад. акнун ин мусобиқа 11 сентябр дар шаҳри Мински, Беларусия барпо мешавад ва мо бошад ба варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров танҳо муваффақиятро таманно мекунем. инчунин хушхабари дигар, Open FC 10 Самара 12 сентябр дар арена дар шаҳри Самара 10-мин юбилеяи турнири лигаи Open FC барпо мешавад. ғайр аз сюрпризҳое ки ба нақша гирифтанд, инчунин тамошобинонро беҳтарин бойҳои интизор мебошад. дар ин турнир варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов аз Тоҷикистон бо Ясубе Эномото аз Швейтсария бо ҳам вомехӯранд ки дар байн пояси чемпиони лига дар вазни миёна онҳоро интизор аст. шуморо бо хабарҳои дигар ба наздикӣ ошно хоҳем кард. инчунин варзишгари дигари тоҷик Некрус Мирхоҷаев бо Ҷеймс Эдкок варзишгари амрикоӣ 13 август дар США дар организатсияи Bellator ки мусобиқаи Bellator 264 барпо мешавад баромад хоҳад кард. мо бошад ба варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно дорем ва умедворем ки дар ин муҳориба даст боло мешавад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр. 10,000 соат. мегӯянд ки барои муваффақ шудан дар ягон кор бояд 10,000 соатро ба он сарф кард. 10,000 соат машқу тамрин. танҳо ту ва ҳадаф. бе мушкилӣ, бе хастагӣ, бе шак. танҳо ту ва ҳадаф. ту бояд аниқ бидонӣ ки чаро ин корро карда истодаӣ. барои хушбахтии оилаи худ ё барои ризояти падарат. дар шабакаҳои интернетӣ лайки зиёд гирӣ ё таърифи дигарон барояд муҳимтар аст. боиси таассуфанд ин 10,000 соат. агар ҳадафи ту рашк ба дигарон бошад, пас барои чӣ ин қадар ранҷ, арақи ҷабин ё ашки чашмон? барои чӣ ин хун болои дастат, то ки бигӯӣ ки аз ман аст ишқ, оила, шараф, муваффақият ва пул. вале ҳозир танҳо ту ҳастӣ ва ҳадаф.